ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Авто Таҷикистан. Бардоро хушомадед ба канали мо. дар навори имрӯза якчандта мошинои ҳархела арзону қимата мондагием. ҳамашон бо дархости шумо бардоро дастгирӣ кинед, дар канал подписия кинед, дар видеонаво лайкҳоро бизанед ва дар комментария мошинои мехозед ки онро номуша бинависед. мо ҳамон намуди мошиноро наворҳоша бисёртар мекунем ва кадоме аз шумо агар мошинҳои фурӯшӣ дошта бошад дар рақамҳои рӯи экраномдагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотша равон кунен. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. бардоро дастгирӣ кинед, видеоро падилитса кинед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо ва мошине мехозедтона ҳатман дар комментария номуша бинависед. мо ҳамон мошиноram наворҳоша бисёртар мекунем. бардоро аз ҳар як шумо хоҳиш менам ки лайкҳоро дареқ надоред, лайкҳоро бизанен ва мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. Сирожна мошини фурӯшӣ бардоро ВАЗ 2107 соли бариш 2000 сӯзишвориш бензини холияй, коробкаш механикай, ҳолаташ беҳтаринай, ҳуҷҷат утилизатсия дора, баллонош 80%, хадавои 100%, адрес Ленинский район, нарша 18000 сомонӣ гуфтасе, боз савдоям мешава. мошини тозака, мошина фақат мегири ҳай мекунӣ, ягон расход надора, ҳуҷҷат дора, утилизатсия аст. солиш 2000 май, наршаш 18000 бо муомила дора. марҳамат харидоро занг бизанен, бихаренша мошини беҳтарина. бародароне ки дастройка кор мекунед, хунуктон гирифтаги простатитчаги доруҳои гиёҳӣ мекунед, дар ватсап ман муроҷиат кунед. дар сафҳаи доруҳои мо тамоми шаҳрҳои Россия бесплатна Тоҷикистон ҳамроҳӣ мекунем. барои чашми хирашудагӣ аст, барои кӯдакое ки дар ҷойгоҳошон тар мекунанд, 32 хон шудагианд, барои зирени чашм, барои мӯи сар, барои риш, барои бефарзандӣ, яъне бисёр доруҳоро дорем. дар ватсап муроҷиат кунед, бо суҳбат мекунем. мошини фурӯшии мо бардоро Дайво Тико мебошад ки соли бариш 1994, объеми мотор 09, сӯзишвориш газ. коробка передачаш механикае ва дар инҷа соҳибиш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад, ҳама ҷош 100%. мошина фақат мегирӣ ҳаймени, мошин тамоман расход надорад, ҳолати мошин беҳтарин аст. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, нарша 23000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро лайкҳоро бизанед, дар канал подписия кинед, то ки аввалин шидан наворҳои моро тамошо кунед ва дар комментария ҳатман фикротонро бинависед. агар кадоме ки тико дар кор бошад, сирожна скутери фурӯшӣ 110 куба турбо, состояниш созай, баллонош 80%, скутер дар ноҳияи ҷалдини Балхӣ қарор дорад, нарша 5000 сомонӣ гуфтааст, боз савдо ҳам мешавад. сирожна сум дар коршига. барои маълумоти бештараш марҳамат рақамҳо дар рӯи экран занг бизанед. нарша 5000 гуфтааст, боз савдоям мешавад, ҳолаташ 100%. мегири скутера фақат ҳай мекунед, тамом. марҳамат рақамҳода муроҷиат кунед, боз муомилаи хуб дорад. сирожна хундаи портери фурӯшӣ, портери 1 соли бариш 2002, ҳуҷҷатош буд шидагиай. портера фақат мотор мекунед, тамом. баллонош навай, хадавои нав, кузов 100%, бор дора. 3 моҳ пеш харидагам портера, моторш задагиай, натонистем ҳай карда, ба мин сабаб задаи мотораш хачон 3 моҳ пеш 55000 сомонӣ харида буданд, ҳози Москва рафтагианд. соз ҳай кардаги нест, соз ҳай карда натонистем, ба мин сабаб моторш мезана. 55000 сомонӣ харидагианша, ҳози 47000 сомонӣ меган, бо муомила дора. сирожна пилар кушига, ба мин сабаб портера мефурӯша. портера қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нарша 47000 сомонӣ гуфтааст, боз муомила дора. марҳамат касоне ки харида бошед, рақамҳои Москва будагӣ ватсап шаваста, рақамҳои Тоҷикистон будагӣ занг бизанед, бихаренша. мошини навбатии мо бардоро хундаи портер мебошад ки соли бариш 2006, ҳолаташ беҳтаринай, ҳуҷҷати солона дора, утилизатсия дора. портер ягон камдиву расход надорад, 100%. мегирӣ фақат кор мекунӣ, тамом. портер қарор дорад дар ноҳияи ҷалдини Балхӣ, яъне номи пешнаш Калхозобод. нарша 100000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кинед, дар канал подписия кинед, дар видеонаво лайкҳоро бизанед ва дар комментария ҳатман
ماشین هم وقتی که نامش بنویسیم ما هم نام ماشین را نوارهاش بسیارتر میکنیم.